16 май дар деҳоти ба номи Исмат Шарифи ноҳияи Данғара, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба оғози сохтмони марҳилаи дуввуми корхонаи ҷамъу васл ва истеҳсоли мошинҳои гуногунтамғаи зирехпӯш ва таҷҳизоти ҳарбии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Сипаргрупп санги асос гузоштанд. Корхонаи мазкур барои амалишавии барномаи саноатикунонӣ бо суръати ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2025 замина гузошта ба татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонӣ бо суръати кишвар нигаронида шудааст. Ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки масоҳати умумии майдони корхонаи саноатӣ 40 гектарро ташкил намуда, ба фаъолият оғоз намудани он имкон фароҳам меорад, то қисмате аз эҳтиёҷоти кишвар ба техникаву лавозимоти ҳарбӣ аз ҳисоби истеҳсоли ватанӣ бароварда шавад. Ҳамчунин муҳим аст, ки 120 сокини маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ таъмин мегарданд. Зимни суҳбат бо масъулини соҳа ва роҳбарияти корхона сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои боз ҳам афзун намудани ҳаҷми истеҳсолот ва намудҳои маҳсулот ба талаботи замон мутобиқ сохтани сифати онҳо ва ҳамзамон ба роҳ мондани омӯзишу омодасозии мутахассисони маҳаллӣ ба онҳо дастуру супоришҳои мушаххас доданд.